алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дӯстони азизи ман, касое ки ҳолиам фикр кардасе ки дар ширкати атомӣ кор кунем ё не, анак вақтш расид ки шумо огоҳ шавед ки ба наздикӣ аллакай филиал кушода мешавад дар Тоҷикистон ва шумо метавонед ки пешопеш регистратсия шавед ва кора оғоз кунед. Кай бори атомира мо доставкаша пурра дар Тоҷикистон ба ҳама регионо ба кала гирифтагем, кадомида бор дар кора, кадоми кор кардан мехоҳад, рақамҳои мо дар рӯи экранай ма худам ҷавобдон метем. Оиди кор дар ширкати атомӣ ма шуморо гуфтагем ки расходи зиёд надора, ҳамагӣ 2 бор дар як сол харид мекунем, яъне дар 6 моҳ як бор, ҳамагӣ 10800 рубл ё 2000 рубл. Тамом, дига харид надора, фақат дига 2 одами активни ёфтан дар кораи тамом. Бисёриё боварӣ надорем, менависем апай хусусият ягон кас маош гирифтагӣ. Албатта спонсорои мо маош гирифтагианд, мо маош гирифтагием, дар чӣ мегӯянд кабинетомон ҳаст, ана можда дорем бисёрташа бас снимат кунем, шумо да нишон диҳем. Аллакай зиёда аз 100 нафар зани тоҷик маошҳои худша дар атомӣ гирифтестай. шумо ҳам метавонед яке ай ҳаваё бошед ва маҳсулоти беҳтарина барои худтон харидорӣ кунед. Маҳсулоташ охи аъло сифатай дӯстони азиз. Кадомеда дар корай, марҳамат, рақамо дар рӯи экран, оиди кор, оиди маҳсулот бинависе, ҳамаша мо худмон шумо да мефаҳмонем. дӯстони азиз, ин давоми ҳамон академияи охирон серияшай. баъди обед, яъне ман ош хӯрӣ рафтум омадам ки аллакай сар шудай ва дар иҷа уже президенти ҳамин компанияи атомӣ оғои пак гап задеста буд дар бораи пешравиҳо, дар бораи кушодашавии ҳамин ширкат дар дигар давлатҳо, аз ҷумла дар Тоҷикистон ҳамаша нақл кард гуфт ва дар бораи пешравии ҳамин ширкат ки чанд 3,5 миллион одам регистратсия шуда. Дӯстони азиз, представед кунед, 3,5 миллион осиёи миёна нав бохабар шудест. Мега ин потоки осиёи миёна қатъи вообще мега бомба мешавад. Да таваррообороташ 72 миллиард доллар. Дӯстони азиз, беҳад бисёр. Хай хулоса дӯсто дар бораи нақшаҳо дар иҷа гап зада, переводчикати буд, узбекӣ буд, барои шумо да намондум, хулосаша шумо да гуфтестам ва дар бораи оянда чӣ хел кора пеш бурдан ва чӣ хеле дар ин ширкат медонед, ай ҳама маркетинг плани осонай, ҳамира бо гуфта дод, ҳамаша фаҳмонд. Мардуми Узбекистон раҳмат гуфт барои меҳмондорӣ, барое ки беҳад дар сатҳи баланд буд меҳмондории узбекҳо. Хулоса баъд нозукиҳои кора гуфтак, маҳсулота гуфт ки чӣ хел маҳсулот, ҳама чизҳои экологӣ тоза тайёр мешавад. Ҳамаи ҳамира фаҳмонд, гуфт ва чанд касе ки империал чӣ гирифтагианд, звания гирифтагианд, дар бораи ваёам гап зад ки ваёам аввал бовар намекардам, баъдан бовар карда соҳиби анамқадар пулои калон шидам. ба як нуқтаи дигара гап зад. духтаро гуфт ки дар ҳамин зери базаи ҳамин ширкати атомӣ дар ҳамон Корея як медонед чӣ бигӯм, як шаҳрча бигем сохтестиянд. касе коргари атомияй любой вақте ки Корея рафт метавонад биравад дар ҳамонҷа бепул зиндагӣ кунад. Масалан, гостиница нарава, дига хостел постел наковаву, мақсад хонаи атомӣ бирава, як хонаи атомӣ сохтестай. Атомӣ худаш фабрикаш дета як шаҳр баринай, бо ҳамин як шаҳр барин ҷои дигара гирифтиянд, дар оҷа хонаи атомӣ сохтестиянд. Барои ҳама коргарои атомӣ, любой коргари атомӣ Корея рафт метавонад бирава ба ҳазур дар ҳамонҷа зиндагӣ кунад. беҳад хушрӯ проектша нишон додак мона, дар экран проектш пайдо мешавад. дӯстони азиз, тамошо кунед. ғамхории ҳамин президентай да нисбати коргаро, яъне ҳамаи ҳамин бепул мешавад. Да бепул мере зиндагӣ мекунед дар Корея, тамошо мекунед, мебиёен айшоти атомӣ.
хулоса дӯстони азиз, ин академия ай соати 1 то 6 давом кард, даже то 7 қариб давом кард. Ҳамада дар охир муваффақият таманно карданд. Ман мехоҳам ки рӯзе шавад ки дар Тоҷикистон ҳамахе академияҳо гузара, ҳама қадар занони тоҷик иштирок кунанд ва соҳиби маблағҳои калон шаванд, соҳиби эҳтиром шаванд. Барои ҳамин кӯшиш кардан дар кор ва ман худам кӯшиш кардастам. Кадоме мехоҳед ака ман дар ма кор кардан, марҳамат, рақамҳои мада бинависе. Ман оиди кор ҳама чиро мефаҳмонтам ва чӣ хеле ки гуфтам уже мо доставка ташкил кардагем ба тамоми Тоҷикистон. Любой кунҷи Тоҷикистон дар бораи атомира шумо метавонед харед. Ва касе мехоҳад ки зебохча нигоҳ дора, масалан аз ҷиҳати рангу ранескна тариқи оператсия, не просто косметика бо сифат каси, яъне ки косметикаи корейски каси марҳамат мода бинависем, мо шуморо беҳтарин кремое ки воқеан эффект дорад тавсия мекунем, мебинем, месанҷем ва баъдан метавонем ки истифода барем. хулоса дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо академия тамом шуд. Беҳад хурсандам ки бисёр одамо қати дар инҷа шинос шидам, аз чанд давлат одамо қати шинос шидам ва вақте ки фаҳмидам ки занҳо аллакай зиёда аз 3 сол кор кардастиянд, ман гуфтам кошки ман барвақттар дар бораи атомӣ маълумот пайдо мекардам. ва ҳоло ҳам раҳмат мегӯям спонсори мароҷиҳо ва шоирагану ба ҳар ҳол сари вақт моро огоҳ кардан оиди ширкат ва мо омадем кор кардем. дар инҷа дӯстони азиз ҳама рафтан, ма дӯстаи сурат гирифтем. баъдан мо ҳам биромадем майда тарафи ҷои хобмонро кашидем. беҳад як рӯзи хуб буд. беҳад миннатдорам аз спонсорам. ана ҳамаи одамое ки мехоҳед ҳамкорӣ кунед, рақамҳои мада бинависе, оиди кор ма шумода мефаҳмонам. худо хоҳад рӯзои наздик дар Тоҷикистонам ки ҳуй шуд, ана хеле ҷамъомадо мо ҳам ташкил мекунем. моҳи нав биромада дӯстони азиз, моҳи нав бинед чӣ хеле хушрӯ зебо ва мо равонаем ба самти хона. вале намедонем ин хона дар кадом тарафи Тошкент қарор дорад, чунки мо интернет надорем ва харидамон кор намекуна ва ба Google таксирам пайрод кардан наметонем. азиз нигоҳ кунед, унао як гостиница, ду гостиница, се гостиница рӯбаруш консерт. яке мо вақт надорем, мутаассифона меравем давомуш тарафи хона. агар хам музикои рақсия ки уже баъди рамазон чихе я моҳи дам гирифтагӣ рақс мепората дига. ҳоз сар кунед хейтро беномуси то рақс мекунӣ, мемри айвай дарави намоз хонӣ. баъди ҳамаи корора дар назар дорем ки рақсам кунем. настроением соз да просто встреча промадам. медонем мотивация ҳам ки мехоҳем мекунем кор кунем, миллионер мешӣ. миллионер мешам. азизи ман нав омадам. мая меҳмонхона даём ва фикрам ки беғар займа дар инҷа ҳеҷ кан нест. дай дурушид мадам ҷа. азиз ирӯза ужин завтрак обед монд. обед ман гуфтам тонку нахӯрдам. ин хеле колбаса динамуд ва ин сосискои нағзметагӣ ман намак наи помидор, кола, чой ва якта нон мехӯрем. намак бо зиёдӣ мекунам, апаҳамият мебарем, барои ки ин дафъа ман ҳечи пул надорам ки аз ягон савғоти барам шо, анми намакам мебарам шо. манам хеле обед ужин завтракам аста. помидорҳои ҳамҷа беҳад бамаззаане ки сочнеам помидорашон. вақти наҳод озиқи монда помидор наштаги помидорҳои дигарҷоям сахтакам аё не ба мазза ҳамин ош шуда. ҳамин ошро нахӯрдам, хали помидор бо салатша хӯрдам, тамом. хайр дӯстони азиз, соати 1 шавда мо мехӯрем.